Бисмиллаҳ, салату вассаламу ала расулиллаҳ ва ала алиҳи ва саҳбиҳи ва ман валаҳ, ва баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Атрофи ҳукми адо кардани намози ид дар хонаҳо бинобар мушкилоте ки алон қарор дорем, ки ҳаҷри сиҳҳӣ ё ин ки карантине ки имрӯз дари моҳоро баста аст. Бинобар ин ҳукми хондани намози ид аз дидгоҳи шариат дар хона чист, барои шумо мухтасар баён мекунам. Бинобар ин ки имрӯзҳо намози ҷамоат ё ин ки намози ид дар масоҷид ё ин ки дар саҳнаҳо ва дар даштҳо барпо намешавад, бинобар ҳамин уламо иҷозат доданд, ки мо метавонем намози идро дар хонаҳо барпо кунем ва аз савоби ин намози ид маҳрум намонем. Хуб, намози ид мувофиқи мазҳаби худмон ҳукмаш воҷиб ҳаст ва мо метавонем, ки дар хонаҳо ба шакли ҷамоат ҳамроҳи оилаҳомон бихонем, ё ин ки агар танҳо бошем, метавонем, ки намози ида танҳо бихонем. Хуб, барои ҳама маълум аст, ки намози ид вақташ баъд аз баромадани офтоб, баъд аз 15 дақиқа у тараф то завол, то ним соат ё ин ки 20 минут ба намози пешина мондан вақти намози ид аст. Хуб, намози ида вақте ки мо дар хонаҳо хондем, хутбаи намози ид аз гардани мо соқит мешавад, яъне ки мо метавонем, ки хутбара нахонем, яъне ки хутбаи намози ида дар хонаҳомон намехонем, танҳо ҳамун ду ракъат намоза мехонем ва хонданаш, яъне ки тариқи хонданаш ният кардан бигзорам ду ракъат намози иди фитр бо ҷумлаи такбироташ, ки воҷиби ин вақт аст, рӯй овардан ба қибла, қиблаи ман ҷиҳати хонаи Каъба. Агар танҳо бошӣ, холиса лиллаҳи иқтидо намегӯӣ, холиса лиллаҳи таъала, Аллоҳу акбар. Агар аз пушти имом бошӣ ва барои ҷамоат хондаста бошед, пас шумо иқтидо кардан ба имоми ҳозир истода мегӯед. Сипас хоҳ имом бошӣ, хоҳ муқтадӣ бошӣ, баъд аз такбири таҳрима субҳанакаллоҳум хонда мешавад. Пеш аз аъузу биллоҳ се бор такбир гуфта мешавад, дастурро ба гӯш бурда мешавад: Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Сипас аъузу биллоҳ ва бисмиллоҳро сирран пас мехонем ва шурӯъ мекунем ба баланд хондани сураи Алҳамд ва зами сура мекунем. Баъд аз он такбир рукӯъ меравем, мисли намозҳои ҳарвақта. Баъд аз он боз мехезем барои ракъати дуввум, бисмиллоҳ гуфта сирран алҳамда мехонем. Баъд аз он сура зам мекунем. Баъди сура зам кардан рукӯъ намерем, балки такбир мегӯем, дастҳоро ба гӯш мебарем, се бор ба гӯш мебарем. Маротибаи чорум дастҳоро ба гӯш набурда рукӯъ мекунем, яъне ки такбири чорумаш ин такбири рукӯъ аст. Пас аз он мисли ҳамин намозҳо рукӯъ мекунем ва саҷда мекунем ва салом медиҳем. Иншоаллоҳ, ки аҷри намози ида гирифта ҳастем. Ва дар ин рӯзҳо баъзе суннатҳое ки мо метавонем истифода кунем, истеъмол кунем, яъне ки саҳар хеста либоси зебо мепӯшем, агарчи дар хона ҳам бошем, хушбӯйӣ мекунем, агар мисвок дошта бошем, мисвок мезанем. Баъд аз он такбир мегӯем, такбирҳое ки дар яке аз шиорҳои мусулмонҳо аст, ки дар рӯзҳои ид бояд гуфта шавад. Баъд аз он такбир мегӯем ва дар хона иншоаллоҳ менишинем, агар имкони берун баромадан набошад. Ва яке аз суннатҳои дигарам ин буд, ки вақте ки асҳоби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бо расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар рӯзҳои ид вомехӯрданд, ба якдигар мегуфтанд, ки Худо аз мову шумо қабулаш бигардонад. Пас мо метавонем, ки ин чизро бо сабаби паёмакҳои телефонӣ ё ин ки занг мезанем ба дӯстон, ин рӯзро таҳният мегӯем ва дар ҳаққи худ ва онҳо дуо мекунем, ки Худо аз мову шумо ин рамазонро қабул бигардонад ва ин намозро аз мову шумо қабул бигардонад. Дар ҳаққи банда дуоро фаромӯш накунед. Вассалому алайкум.